дар гимназияи рақми 4 шаҳри Сарафшан бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон вохӯрӣ бо толибилмони ин муассиса доир гардид. дар ҷамъ омад намояндагони хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, идораву мақомотҳои дигаре ваколатдор ширкат намуданд. Семинар машварат бо мақсади баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи истеъмолкунандагон гузаронида шуд. дар оғоз сармутахассиси раёсати хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Суннатулло Давлатов суханронӣ намуд. Зимни баромади худ ӯ афзуд ки аз соли 2012 инҷониб санаи 15 март ҳамчун рӯзи байналмилалии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон қайд карда мешавад. дар ин рӯз вохӯриву чорбиниҳои судманд баргузор мегардад. 9 декабри соли 2004 рақами 72 дар тарҳи нав қабул гардида қонун буда мусбатҳои байни истеъмолкунандагон ва истеҳсолкунандагон, иҷрокунандагон, фурӯшандагонро ҳангоми фурӯши мол иҷрои кор хидматрасонӣ ба танзим дароварда ҳуқуқи истеъмолкунандагонро барои харидани моли дорои сифати муносиб ва барои ҳаёту саломатии истеъмолкунандагон бехатар гирифтани маълумот оид ба мол ва истеъмолкунандагон, ҳимояи давлатӣ ва ҷамъиятии манфиати онҳоро муқаррар ва тарзи татбиқи ин ҳуқуқро муайян менамуд. бино ба маълумоти пешниҳод намуда дар сатҳи вилоят аз соли 2012 то соли 2019 дар 45 муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёнаи давлативу ғайридавлатӣ, 14 коллеҷҳои тиббию омӯзгорӣ, 5 донишкадаҳои олии семинар машварат гузаронида шудааст. зиёда аз 10200 нафар толибилмону донишҷӯён, омӯзгорону устодон дар чунин вохӯриҳо иштирок намуданд. Комилҷон Каримов, сармутахассиси сарраёсати хадамоти назорати давлатии тандурустӣ дар вилояти Суғд, дар ҷамъ омад иштирок ва баромад кард. ӯ таъкид намуд ки ҳангоми поймол ё худ риоя нагардидани ҳуқуқи истеъмолкунандагон, онҳо метавонанд аз ҳуқуқҳояшон ки дар Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон омадааст, истифода намоянд. Масалан, ҳодисаҳое аз муҳлати нигаҳдорӣ, гузаштани маҳсулот, вайроншавии маҳсулоти хӯрокворӣ мағозаву бозорҳо ё худ ҳодисаҳои дигаре ки бо хариди молу маҳсулоти маишӣ, техникаи корношоям вобаста аст, аз қабили поймол гардидани ҳуқуқи истеъмолкунандагон ба шумор меравад. баҳри таъмини истеъмолкунандагон бо маводҳои хушсифат ва пешгирии ҳар гуна оризаҳо, пешгирии заҳрорӯшавӣ аз маводҳои кимиёвӣ, аз воситаи кимиёвие ки дар рӯзгор истифода бурда мешавад, аз маводҳои доруворӣ, аз маводҳои ғизоӣ, аз ҷониби сарраёсати хадамот дар давраи ҳисоботӣ 2019 сол 434 номгир ба миқдори 5865 адад маводҳои доруворӣ ва ороишии гигиеники моҳилати истифода мешаванд сертификат гашта. инчунин 800 номгир ба миқдори 8284 адад маводҳои доруворӣ ва маводҳои ороишии гигиеники сертификати мутобиқа надоранд дарёфт карда аз муомилот баҳс гирифта шудааст. гуфта шуд ки давоми соли 2019 аз ҷониби ҳайати комиссияи салоҳиятнок дар партовгоҳи шаҳри Хужанд ба тариқи сӯзонидан 3450 номгӯ ба миқдори 628929 адад ба маблағи 3,639,918 сомонӣ маводҳои доруворӣ ва молҳои табиӣ муҳлати истеъмолаш гузашта ва қалбакӣ нобуд карда шуданд. сипас ба толибилмон ҳуқуқҳои онҳо ки дар Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон омадааст фаҳмонида шуд. аз ин шод ҳастем ки дар ҷумҳурии мо метавонем ҳуқуқи худро ба ҳама сохторҳо муаррифӣ намоем, чуноне ки ба инҷо қайд кардан агар дар дорухонаҳо агар мо маҳсулоте ки сифати он паст аст дида мешавад, мо метавонем ба сохторҳои шаҳрӣ муроҷиат кунем ба монанди Тоҷик стандарт ки онҳо ба ин дорухонаҳо маводи худро содирот мекунонанд ва мо метавонем ки ҳуқуқи худро аз онҳо талаб намоем. дар чунин ҳолатҳо мо набояд маҳсулотро хароҷот кунем ва бояд ки ба ҳамон одаме ки дар ҳамон магазин продавец кор мекунад ба он ҳаминро нишон диҳем ва он бояд ки ин маҳсулотро аз полка гирад. дар охири семинар машварат толибилмон ба саволҳои худ аз шахсони мутасаддид ҷавобҳои мушаххас гирифтанд. ин гуна вохӯриҳо бо хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва коллеҷу омӯзишгоҳҳо идома дорад. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов аз шаҳри Сарафшан барои барномаи иттилоотии Хабар.